салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунем. Хоб тамошобинони азизу гиромии қадр, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. ҳатман дар видео лайк монен ва то охир шаб бо диққат тамошо кунем. чӣ хеле ки медонем, тибқи тағйиротҳои нав аз 7 январи соли 2024 дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ гуфтанд ки бояд ки ҳатман трудовой договор кунанд ва уведомление равон кунанд ва ин 2 моҳ муҳлат дошт, яъне ки то рӯзи 7 марта бигем охирон муҳлаташ ба тибқи тағйирот ва хушхабари имрӯзаи мо ҳамин мебошад ки ҳамун 2 моҳ муҳлате ки то рӯзи 7 марта додагӣ буданд барои уведомление равон кардан ба МВД Федератсияи Русия анамура продлит карданд. То рӯзи 17 марта шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия кору фаъолият мекунанд ва патент доранд, трудовой договор доранд, метавонанд ки то рӯзи 17 уведомление равон кунанд. яъне ки камтар бигем боз шанс додан барои шаҳрвандони хориҷӣ, чунки дар ҳолати уведомление равон накардан аннулирован мешавад патентҳои муҳоҷирони корӣ дар Русия. хоб мо хостем ки ҳамин чиза ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. Тамошобинони азиз ва гиромии қадр, акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. як кас нависонда ассалому алайкум ака, яка писару хизмат бебаранд ё ин ки не? ҷавоб медодем. нафарҳое ки як фарзанд мебошанд аз даъват ба хизмат озод мебошанд. як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, дар Москва студентский билет бихарӣ, метавонӣ озод гардӣ бе регистратсия. Студентский билет доштан яъне ки шуморо аз прописка кардан озод намекунад. новобаста аз рӯе ки шумо студент ҳастед, шумо мисол кору фаъолият мекунед ё дигар умуман бигирем, агар дар Федератсияи Русия умуман дар ҳамаи ҷо прописка кардан ҳатмӣ ва зарурӣ мебошад. яъне ки мисол шумо дар қайди ки ҷое ки бошед дар ҳамонҷо зиндагонӣ мекунед. ба ҳамин хотир вақте ки ягон ҷо сафар мекунӣ, муҳлат дора ҳар ҷо бахача. мисол баъзе ҷойҳое ҳаст ки 1 ҳафта пас бояд прописка кунӣ, ё баъзе ҷойҳое ҳаст ки 14 рӯз пас бояд прописка кунӣ. дар умум бигирем, агар прописка кардан ҳатмӣ мебошад. як каси дигар нависондаи соли 1997 кадом моҳоша ба хизмат мебаранд? худат ҳисоб ки кадом моҳеш ки агар 27 сола шидагӣ набошад, анамуша ба хизмат мебаранд. як кас нависонда ассалому алайкум бародари азизу гиромии қадр, мегуфти ҳамин финали шумо қариб омад ё ин ки не? ҳамин билетҳо боқӣ монда ҳаста ё ин ки не? камтар равшанӣ меандохтӣ. ҳозир билет ҳастаи имрӯзу пага бигем 2 рӯзи дига мо чипта мефурӯшем тамом. ба ҳамин хотир бародарои азизу гиромии қадр, нафарҳое ки моро тамошо кардесен, ба ина ҳамин видео бидроен ба аксияи ҳамин рӯза 1000 рубл мепартои 15 дона билетат меояд. як бор бахта бисанҷ, мо 15-ҳамда финал мондагем. Топ мюзик нависондай ака, административни штраф дар як сол чанда шавад уведомление мешавад. шаҳрванди хориҷӣ дар Россия зиёда аз 3 та административни штраф кунад дар як сол, баъдан метавонад ки ура запрет кунанд. як каси дигар нависонда ака 27 соларо мебаранд. нафарҳое ки 27 сола шидагианд аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. як кас нависонда ассалому алайкум, дар YouTube старти бозӣ нестай. старти бозиро мо скрит кардем, ба хотире ки хитон медонен як ҳафта зиёд канали мо маҳкам буд ва аз сабабе ки гуфтем нарушение нашавад, ҳамун чизое ки подозритель набуданд мо ҳамаша скрит кардем. як кас нависонда акаи Сорбон ассалому алайкум, як савол доштум. меган дар 2024 граница бигзарӣ то 3 моҳ пас надрои патент карда наметавонӣ. ҳамин гап роста яка? агар ки мигратсиони картаи шумо мақсад частни боша, мигратсиони картаи гости дошта бошем, баъде ки буромадем бо баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорем. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, ҳазор рамати калом барои диққати ҳаматон. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.